Ассалому алейкум. Ака Искандар, гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 2 июли соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар шаҳри Хоруғ. Ина зардолӯи мо харбуза мегӯем. Харбуза нош. Ина мехел пухтагӣ. Дар замин рехтагӣ. Ина мехел зардолӯ ҳаст. Марава. Аз ин тараф олу. Дар дигар минтақаҳо олу ҷамъоварӣ тамом шудааст. Дар мо ина навпухтааст. Марава.